Россия дар кадом шаҳру вилояте ки мо посольствамон дар шаҳри Москва корпуси дипломатимон дар кадом вилоятҳое ки консулгарӣ дорем дар ҳамаи шаҳрҳо чи дар Екатеринбург, чи дар Уфа, чи дар Москва, чи дар Санкт-Петербург намояндагии вазорати меҳнат ва ҳифзи иҷтимоӣ воҳидҳои кории махсус дар ҳамун ва дар баробари консулгарӣ чи фаъолият мекунанд ва кадом шаҳрванде ки уҷо дар хаймо дар ҷанбаси 6 моҳаи вазорат иштирок доштем ҳамин роҳбарияти намояндагӣ тариқи онлайн дар вохӯрӣ иштирок кард. ҳамин ҳисобу саволое ки шумо додем дар ҳақиқат имрӯз ҳамон шаҳрвандое ки дар Федератсияи Россия кор мекунанд ҳамеша мушкилотиҳо дар рӯбарӯ мешаванд. агар ҳамин сохторҳои вазорати меҳнати намояндагӣ монда муроҷиат кунанд дар онҷо факт рақамҳои аниқ кати гуфтанд ки чӣ қадар миззи меҳнате ки истисмол кардан пасари ва пардохт накардан кӯмак расондан аз ҷиҳати ҳуқуқи пардохт карда гирифтанд, чӣ қадар шаҳрвандона бо ҷои кор таъмин кардан дар ҳамон Федератсияи Россия ҳамаи корро дар ҳамон намояндагӣ мо дар Федератсияи Россия ба анҷом мерасонанд. ҳар вақте ки дар дохили Тоҷикистон омаданд аки масъалаҳо муроҷиат ҳам кунанд бо ба намояндагӣ пешниҳод чун мекунанд ки дар ҳақиқат бояд намояндагӣ дар муроҷиат кунанд. дар вилояти Хатлон то ҳозир дар давоми 6 моҳ ягон нафар оиди масъалаое ки шумо гуфтем ба хадамоти муҳоҷират муроҷиат карда нест ки на гирифтани музди меҳнати дигар корое ки ҳамхел шиёхати шидагиам кардаги нестанд ки не ки масъалаи бар ҷои кор таъмин шиданашон муроҷиат кардагиам муроҷиат кардагиам мо дар якҷоягӣ намояндагӣ қатъӣ баррасӣ кардем муайян ки ҷои коршон ёфтанд доданд корбарӣ кестанд таъинат мумкин аст 2 моҳ зиёдтар мешавад ки фаъолият кестанд бо дар тамос шидем ҷои нағз 60 то 65 ҳазор рубли русина гирифтаистанд.